ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумотат дар WhatsApp имои экранбуда 2020 рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст Opel Vectra бо нархи арзон, Opel Sedan 69 зур, Opel Hatchback дӯстони азиз, Hyundai Elantra, хоб Toyota Camry 2, Toyota Corolla дӯстони азиз ва ВАЗ 21015 ва аст сетага сечкаҳои ҳар гуна ки бо нархҳои арзон ва қимат, мошинои советский ва дигар мошино ки баҳри шумо омода карда ва тага аппарати смен блок мебарвардаги аст ки бо нархи арзон ва тага дискаи рамашкаи ай Opel ки пачка. хоб ва курси имрӯза бошад 112 сомону 50 дирҳам аст ки мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. то охираш тамошо ки маромад мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва, Россия ба территорияи Қазоқистон ба сарҳад гузашта рафта биёянд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо беҳтарин компания ки боварӣ, таҷрибаи 10-солаи корӣ ба шумо тавсия метаҳем. Пересечения границы Акай Бекру. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МК, Садовод, Дача омада худашон бо тариқи маслиҳат бурда меоранд. агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, худашон ба калам мегиранд ва ҳамаша туғурӣ карда ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинашон мошинаи комфортни, ҳар рӯз рейс доранд. мошинашон Wi-Fi, кондитсионер ва дигар чизо доранд ки комфортна хатон рафта меоянд. мошинашон чанд намуд ки метавонен мошинша интихоб кунед ки ҳар рӯз рейс доранд ва инчунин 3-4 намуд мошин доранд. дута рақама, ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар дошта имо WhatsApp дорам. маромад дӯстон азиз, компания Акай Бекро ба шумо тавсия метавонед занг занед. якум мошини фурӯшии имрӯза аст баъдон ки Opel Astra F аст ки дар кузови Sedan 69 зур ҳам алиши ҳам фурӯшӣ. соли барои 1997 аст ки сӯишвориш газ бензин нав газ задаги аст. объем мотори 1.6 литри простой экономни коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин вагон қарор дорад. мошин 4 та баллон пачка, дута дарои пеш электропакет, аккумулятори пачка, ходовой кадаги, мошин полни ход шумка, хоб чихоло дӯстони азиз, оригинал чихолои қимато ва чашкаош пломба варӣ надорад. дискаҳои рамашка пачка, мотор модул абс дора кор мекунад, кондитсионер 100% дора ва кор мекунад. сиди салон дӯстони азиз, полни ход центразамок, чихолои нави 800 сомона, танировка то 21 ноябра ва ҳуҷҷатош нав кардаги 1 соли ровна. магнитофони оригинал, пионер, телевизор, задни камера, фарои ксенен дӯстони азиз ва нав газ газда 115 ва бензинка 130 та мега. мошин такси гаштаги фақат ба дуруни шаҳр гаштаги. нархи мошина мега 57 та мегем камтар муомила мешавад дӯстони азиз. мошина 54 та мега кардаги аст, ай 54 боло мешавад ва вариантҳои алиши ба ягон Camry 2 69 зур боша болои сум метиҳанд ё ки ба Corolla секати. Camry 2 мақсад ки SK боша хуб аст ва мошинтон дӯстони азиз омада аз пеш якдигартон нишон метаҳед алиш меша ба Camry 2 ё ки Corolla секати. мошин дар шаҳри бохта пеши бозори фаровон дае. якумаш рақамҳои Вавилон дастӣ 24 дуюмаш рақамҳои Мегафон дастӣ 28 ахираш WhatsApp дорад. маромад вариантҳои алиш боша пешкаш кунед. сумаки нархаш 57 та бисёр не камтар муомила мешавад. мошин тоза и хали Sedan 45 дора нест. мошиное ки одамое ки Sedan накарда бошад, Sedan ҳам мефаҳмад ки нархошон чӣ хеле ва чӣ хеле састашон чӣ хеле нарх места. маромад ягон саволтон бошад, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, агар оида ин мошин фаҳмида, рақамҳои поёмода занг занед, ҳамаша ба шумо соҳибаш фаҳмода метавад. маромад мегзарем ба дем мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст баъдон ки сечка соли барои 1997 аст ки сӯишвориш бензини холӣ, объем мотораш 2 литра, коробкаш автоматаи сайстари мошин мега чотка. мошин 2 моҳи дига мега танировка дорад, 1 моҳи дига ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз, яъне ки 1 моҳ танировка, 2 моҳи дига ҳуҷҷат, 4 та баллон мегад 70%, ходовоиш нав кардаги, салон тоза, электропакет, дискаҳои рамашка, салон кожния. мошинча чотка мегад, танировка ҳуҷҷат яъне ки дорад. нархи мошина мега 70 та мега бо муомилаи хуби хуб мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. рақамҳои Тоҷикистон 96 ва рақамҳои Россия WhatsApp дорад. мошинча мегад тоза чотка. алиш намешавад то қад суми холӣ. мошин мега маъқул бошад, омада аз пеш бинем, яъне ки муомила ва савдо карда метавонем. маромад шахсоне ки мехарен дигар маълумотро аз рақамошон гирен. дӯстони азиз,
шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан бошад марамат рақамҳои барои реклама кардан дар боло 20 да ватсапи мо аст марамат рӯй кунем мо реклама мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед гузоред навори моро то охираш тамошо кунед мегзарем ба сеюм техникаи фурӯшӣ аппарати сменблокбарорӣ аст бадрон ки комплект яъне ки ҳолати хуби техникӣ дар аппарати сменблок мебарвардаги яъне ки кирпичини сменблок сайсаш мега ҳолати хуби техникӣ дар мега 100% мега кор мекунад чун азиз мегири фақат корта пеш мебарӣ нарша мега 20000 мегирем бо муомила мекунем ва айни ҳол ҳамин техника қарор дорад дар шаҳри душанбе площадкаи автоцентрда биё бин мега бо ягон сум муомила мекунем рақамҳои мегафон дастӣ кадом то ки мехарем бештар маълумотша гирем аппарат барои сменблок мебарвардаги хеле калоношай зура яъне ки ина рақамҳоша маълумотша гирен 20000 дар шаҳри душанбе площадкаи автоцентр марамат бештар маълумот ягон саволтон боша аз ҳамин рақамҳо гиред срочнай бо ягон сум муомила мекунам марамат тамос гирем азиз дават кардан котелники бели дача меган иҷара котелники ина кора бинед ҳа итаҳот ина кора бинед бародар ина ҳама бора ҷамъ мекунад ина бародар ора ҳама айқафои кор ина бо гаражи точка доштанисида салом алейкум созе бачо тоҷикистон обод мекунем тоҷикистонмонро месозем мо дар куҷое бошем фақат ба ёди зану фарзандмон мешем ба ёди ватанмон мешем сарбаланд боше хонобод боше ина бороро бинем бародар ин ягон ҷое ваш нест ина тоза айдарони кор ма ба шумо банавор гирифтесам бародар ура кор кесам сарбаланд боше лабай бачо лабай ина салом алейкум ина бародарои тоҷики ман ассалому алейкум басак зинда кор зиндага кор бора зинда боше сарбаланд боше мо бо шумо мефахрем ҷавонмардои тоҷики миёна мустаҳкам баста барои ватану барои зану фарзанди хумо кору меҳнат сарбаланд боше зинда боше як мушидан тамом зинда боше ина бародаро рақамошона мемонам тану ай шумо занг задам сарбаланду хонобод боше ина бародарои азиз бинед сарбаланд боше ина кор ра рафтеста ширкати бахтиёр дар хизмати шумо ина тамоми чиро бор мекунам рӯй мекунам ина сарбаланду хонобод боше мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra F аст ки дар кузифи хетчбек светои бутулка соли барои 16 аст ки 34 газ бензин мотори 6 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошинча чотка ҳуҷҷатҳои мошин мега то моҳи июна мега срок дорад балнош мега ҳолати кория кондитсионер дорад люк дорад хоб дӯстон азиз 10 рӯз пеш мегад мошина мегад мотор кардем нав хадавой карда мегад соҳибуш мошинча мегад опшин сайсани зуи бада тоза нархи мошина мегад 45 та мегем бо муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе гипрозенда мошин дӯстон азиз чихолои навзадагӣ аббес ҳам дорад алиш намаша то қад суми холӣ мошин хай маълум ки тоза аст мошин шарда гаштаги шаҳри душанбе гипрозенда нархи мошин мегад 45 та неки ахирон нарха мегад дига арзон мекунем бо хайхтон маълумотча мегирен 45 та нархи ахирон мегад соҳибуш прамои рақамҳои мегафони дастӣ ва дар рақамҳошон ватсап ҳам доранд нав мотор кардагӣ нав хадавой кардагӣ балон нав салон тоза дӯстон азиз то моҳи июна ҳуҷҷат дорад бо темболи кондитсионер люк мошин тоза марамат занг занед мегзарем ба панҷум дискаи фурӯшӣ дискаи фурӯшӣ аст бадрон ки дискаи рамашкаи пачка аст ки ягон каҷала варид надорад диска ҳам хеле пачка сайстияне дискаи рамашка барои Opel Sedan барои Opel хетчбек ва Opel Caravan ва барои дигар мошино мешавад диска размери 14 4 та комплект пачка ки тока дискаи хола бе покришка 4 дискаи ами заводской родной ақсар ки хеле каҷала маҷала варид надорад қарор дорад дар шаҳри бохтар пачкаи нархаш 3200 сомонӣ камтар муомила мешавад якумаш рақамҳои вавилон дастӣ ахираш 24 дуюмаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 28 ватсап дорад нарша мега 3200 сомонӣ аст камтар муомила мешавад 4 та комплект дискаи хои рамашка пачкаи хеле варид каҷалаи хеле сарапина надорад ми пачка комплектай даставкам дорад خب کدام شما که میخرین همین مقصد که نمی رقمو دا زنگ زنین بو بیشتر معلومات چگیره دیسکای راماشکای ماشین در ماشین خچبک که سیدن که خم کاروان میزنین ماشین نرخش вообще میخیزه مقصد که ماشین زیبنده یا заводской مقصد که راماشکای واگن مش заводской است مرامت دیگه معلومات از رقمو گیرین مگذاریم با ششم ماشین فروشی نوبتی است که تویوتا کیمری 2
соли бори 2009 сол астае ки суишфуриш газ бензин моторш 2.4 литр коробка автомат мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат танировка дорад, салон тоза, хай кондитсионер, электропакет, диска, баллон ҳамааш ҳолати кори нав. нархи мошина мегӯяд 95 та мегӯяд, бо камтар муомила мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт. рақамошро мегафон. фақат одамони харидори аниқ мегӯяд занг ман иторам дӯстон азиз дорад. ягон саволтон боша марамат агар одамони харидор аз рақамои поёмда гирен ва шумо дам агар мошинои ҳамхалӣ, мошинои майда, мошинои калон, боркаш, хона, замин, квартира, ягон аппаратҳои барои маҳсулотбурорӣ, чизе ки барои реклама кардан бошад, марамат рӯй кунед. дар рақамҳои 20 боло буда мо реклама мекунем. лайкҳоро гузоред, фаромӯш насозем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочно Mercedes Benz C-Class H-ка объёмный классик. соли бори 1998 ҳастае ки суишфуриш дизелай, моторш 2.2 литра, коробкаш механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камтара хай бампери пешаш кор дорад. дар сурат маълум мегӯяд соҳибаш камтар расход мекунад. дига ҳамаш кузуфаш мегӯяд тоза мошин общем созай. балоншам средня диска инам хеле светои металлик. нархи мошин 45 сомонӣ бо хай қачон муомила мекунед. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 4 тага электропакет, 45 та 98 сол, дизел, марамат, рақамои поёмда ва павилион астае. ягон саволтон боша марамат метавонед занг занед. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Hyundai Elantra. соли бори 2008 сол, суишфуриш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд светои сафед, такси гаштагӣ нез, кондитсионер кор мекунад. нархи мошин 64 000 камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамои тисели соҳибшон WhatsApp номеро метавонед дига маълумот гиред. 60 та мошин хай дар сурат тоза тотса бо хайхтон маълумот гиред. илтимос мегӯяд фақат харидори аниқ. бисёр не камтар мегӯяд муомила мешавад. мумкин 60 ки мумкин 60 бо хайхтон маълумот гиред. марамат. мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки ВАЗ 21015 мошинои советски молодёжни. соли бори 2004 сол, суишфуриш бензини холӣ, мотор 1.6 литра, коробка механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно мегӯяд сум дар кора, мошин мегӯяд зури бадай. ҳуҷҷатҳо танировка мегӯяд то охири сола, номерош мегӯяд падарка. нархи мошин мегӯяд 17 000 аст, бисёр не камтар муомила мешавад. нарша мегӯяд ба телефон напурсед, мегӯяд ай пеш бинед, хай ягон сум муомила мегӯяд бисёр не. мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт. рақамошро мегафон. илтимос мегӯяд соҳибаш одамони коргара мегӯяд фақат харидори аниқ мегӯяд занг зананд, чунки вақти моро вақти худшонам нагирад. марамат одамо дар хали мошинчаи советски дар кор бошад, танировка ҳуҷҷаташ марамат занг занед. дӯстони азиз, аз кадом маркаи мошин ба шумо лозима, мақсад ки мошин хар ки бошад дар комментария мо нависед ки чӣ хел марка мехоҳед, кадом марка ба шумо лозим астае. мо дар видеои оянда аз фурӯшонда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class Badro H-ка простой элегант. соли бори 1995 ҳастае ки суишфуриш газ бензин, мотори 1.8 литра, коробка механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 4 калпакаи простой, 4 та балонои нав, обогрев сидения, 4 та электропакет, хоб магнитофон, Bluetooth ва газ бензин адаш кор мекунад. нархи мошина мегӯяд 35 та мекунем, бо хай камтар муомила мешавад. дӯстон азиз, мошине ки ба фикри ман танировка ҳуҷҷат надорад, мафки шахтон мекунем. хоб сечкаи простой элеганае, 35 та бо муомила мешавад. марамат, рақамошро дар поини видео. мошин дар шаҳри Бохтар. ягон савол, ягон маълумот хоҳед оидаи мошин фаҳмидан, марамат занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастае бадро ки дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки нархҳои арзон шамонем баҳри шумо. Opel Vectra A соли бори 1990 суишфуриш газ бензин, мотори 1.6 литра, коробка механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби миёна, ҳолати хуби техникида қарор дорад. на зури зур, на безе, ҳолати хуби миёнаи соза, солаш 90 сол. балоншам средняй ва дискаош простой, хеле свето. нархи мошина мегӯяд 10 000 мегӯяд ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. рақамошро аст дар поини видео. кадоми то ки мехарен бештар маълумотро аз соҳибашон гирен. дӯстон азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи